салом. Маслиҳатҳои муфид аз сомонаи оилатиҷӣ. Дар фасли баҳор боронгарӣ зиёд шуда ҳарорати ҳаво тез тағйир меёбад, ки сабаби шамолхӯрӣ ва ба зуком гирифтор шудани кӯдакон мегардад. Барои он ки кӯдак зудтар шифо ёбад, ӯро дуруст табобат карда ғизои солим додан лозим аст. Маъмулан ҳангоми зуком таби кӯдак баланд шуда нороҳатӣ ва инҷиқӣ мекунад. Баланд шудани таби кӯдакон хатарнок аст, чунки метавонад боиси беобшавии организми кӯдак гашта оқибатҳои нохушро ба бор орад. Аз ҳамин сабаб мо ба шумо падару модарони азиз Звездочка Kidsро тавсия медиҳем. ин давои санҷидашуда таби кӯдакро хеле зуд мефарорад ва дарди аъзои баданро таскин дода тамоми аломатҳои зуком ва шамолхӯриро нест мекунад. Звездочка Kidsро дар муддати 3 то 5 рӯз новобаста аз бешавии ҳолати бемор истифода бурдан лозим аст. Онро баъди хӯрок ба кӯдакон диҳед. Дар натиҷа кӯдак ором шуда ба бозӣ сар мекунад. Онро баъди хӯрок бо шпритси махсус бо меъёри муайян ба кӯдак диҳед. Таби кӯдак ба зудӣ мефарояд ва ором шуда ба бозӣ сар мекунад. Акнун чанд маълумоти муфид дар бораи ғизои кӯдакони ба зуком гирифтор шуда. Дар ёд дошта бошед, ки ба кӯдак ҳангоми беморӣ бештар оби ҷӯшонидашуда, компоти мевагӣ, оби ҳулул, ҷӯшобаи бобуна ва дигар нӯшокиҳои муфид нӯшонидан лозим аст. Хӯрокҳои серавған додан мумкин нест. Табибон маслиҳат медиҳанд, ки ба кӯдакони ба зуком гирифтор хӯрокҳои обпаз ва ба осонӣ ҳазмшаванда, шавла, шӯрбо, бульён, пюре диҳед. ҷисми кӯдакон вақти беморӣ ба сафеда ниёзи бештар пайдо мекунад. Бинобар ин ба кӯдак гӯшти мурғ, гӯшти гӯсола ва котлетҳои дар бог пухташуда додан лозим аст. Хӯрокҳои ширӣ ва ҷурғут ҳам фоида доранд. Витаминҳо дар давраи беморӣ мисли обу ҳаво барои кӯдакон заруранд. Ба кӯдаки ба зуком гирифтор бештар мевагӣ, сабзавот ва кабудӣ диҳед, зеро дар таркибашон витамину минералҳои муфид фаровон мебошад. Кӯдак иштиҳо надошта бошад, кам-кам ва тез-тез хӯрок хӯронда ҳатман Звездочка Kidsро диҳед, то ки зудтар шифо ёбад. Пас аз истифода Звездочка Kids ҳатман ба дастурамал шинос шавед.